вилояти Хатлон аз калонтарин минтақаҳои аграрии мамлакат маҳсуб мешавад, ки сокинони меҳнатқарини он бо истифодаи самарабахши ҳар қитъа замини корам тавассути меҳнати софдилона бо ба даст овардани ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ ҳамасола баробари таъмини бозорҳои мамлакат бо анвои гуногун, ҳамчунин дар содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи кишвар низ нишондиҳандаҳои назаррасро ноил мегарданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари вилояти Хатлон сокинону кишоварзон аз қидаъҳои назди ҳавлегӣ, хоҷагиҳои деҳқониву заминҳои ёрирасони президентӣ ба ҷамъоварии ҳосили якчанд номгӯи маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ба монанди ғалладонагиҳо, пиёзи барвақтӣ, картошка, сабзавоту полезӣ ва ҳосили боғот машғул буда, баробари он ки дар таъмини фаровонии бозори истеъмолии дохилӣ ҳиссаи арзанда мегузоранд, ҳамзамон қисмати муайяни маҳсулотро берун аз мамлакат содирот карда истоданд. Ба иттилои намояндаи агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, имсол тибқи дурнамо бояд аз шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 90 000 тонна маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ба хориҷи кишвар содирот карда шавад ва барои дар амал татбиқ намудани ҳадафи мазкур шароитҳои лозима фароҳам оварда шудааст. дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят бо мақсади ҳарчи бештар содирот кардан ва дастгирии кишоварзон ва соҳибкорон ситодҳои кори содироти маҳсулоти кишоварзӣ таъсис дода шудааст ва ин ситодҳо ба он мусоидат мекунанд ки кишоварзон метавонанд бевосита аз саҳро, аз сари замин ва он сохторҳои марбутае ки барои ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳои барои ба содирот нигаронда шуда пеш аз ҳама сохторҳои кумитаи бехатари озуқаворӣ, палатаи савдо, маркази стандартизатсия, метеорология ва сертификатсия, инчунин сохторҳои гумрук низ дар ин самт корбарӣ карда истоданд. бояд гуфт ки имсол бо мусоидат омадани боду ҳаво маҳсулоти кишоварзӣ дар саҳроҳои вилояти Хатлон хеле зиёд аст ва қайд кардан зарур аст ки дар самти содироти маҳсулот тариқи роҳи оҳан низ имсол ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имтиёзҳои хеле зиёд ба соҳибкорон ва кишоварзон доданд, яъне то тариқи роҳи оҳани Хатлон Амузанг 90% тахфиф эълон карда шуд. вобаста ба иқлим ва шароити фароҳамгардида хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои вилоят қидаъҳои замини дар ихтиёр доштаашонро самараноку оқилона истифода карда, дар он маҳсулоти гуногуни кишоварзиро кишту парвариш карда, ҳосили фаровон ба даст меоранд, то сатҳи рӯзгорашонро баланд ва ҳаҷми содироти маҳсулот афзун гардад. айни замон ҷамъоварии ҳосили полезӣ дар аксар ноҳияҳо бо суръат ҷараён дошта, ҳамарӯза соҳибкорони шаҳру ноҳияҳои мамлакат маҳсулотро дар шаклҳои гуногун ба минтақаҳои дуру наздик интиқол дода истоданд. мувофиқи дурнамо имсол дар ноҳияи дӯстӣ ба миқдори 4000 тонна маҳсулотҳои кишоварзӣ барои содирот нақшабандӣ гардидааст. то ин дам сокинони ноҳияи дӯстӣ маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқро аз қабили карам, гулкарам, лаблабӯи сурх, пиёз содирот ба ҷумҳуриҳои ҳамсоя содирот карданд. инчунин аз ҳисоби ширкати ҷунтаи Хатлон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон ба миқдори 450 тонна чигит нави дӯстӣ ки дар ин ширкат истеҳсол гардида буд, мо онҳоро содирот кардем. барзгарони бо таҷрибаи вилоят дар баробари бароҳ мондани кишту парвариши анвои мухталифи зироату сабзавот ҳамчунин ба бунёди боғу тогзор таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда, сол аз сол майдони боғотро афзун мегардонанд. хоҷагии деҳқонии Давлатҷон дар ноҳияи Кушониён аз хоҷагиҳои пешқадам маҳсуб ёфта, дорои 8 гектар замин мебошад ва ҳамасола аз ҳосили ин дарахтони мевадиҳанда даҳҳо тонна меваи зардолӯ олӯ ва дигар навъи меваҷоти хуштаъми ватанӣ аз ҷиҳати экологии тозаро содирот мекунанд. мо аз ҳамин замини 7 гектар сливамо 60 тонна слива содирот кардем. соли гузашта 40 тонна содирот карда будем. имсол ҳосил нағз омад, боду ҳаво нағз омад, зиёда аз 100 тонн мешавад ки мо иншоалло содирот мекунем. мо шукрона мекунем ки ҷаноби олӣ ин заминҳоро ба мо додааст. мо аз ин заминҳо ҳосилҳои хуб ба даст оварда истодаем. масъулин дар баробари таъмини бозори истеъмолии ватанӣ ҳамчунин баҳри сари вақт содирот намудани дастранҷи хоҷагидорон дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону дигар содироткунандагон корҳои муайяни натиҷабахшро амалӣ менамоянд. сол бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи агентии содироти ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи воҳиди Тоҷ Агропром Экспорт
ташкил шудааст ки барои дастгирии кишоварзон махсусан дар ноҳияҳои ҷайҳун, дар ноҳияҳои балхӣ, дар ноҳияҳои кушониён, дар ноҳияҳои вахш, дар ноҳияҳои данғара ин корхонаи воҳиди давлатӣ барои дастгирии кишоварзон маҳсулотҳои пеш аз ҳама пиёзи барвақтӣ, олу, зардолу, карам ва дигар маҳсулотҳоро гирифта содирот карда шудааст. аҳли заҳмат бо такя ба таҷрибаи корӣ ва мавҷудияти шароити созгори зироаткорӣ умед ва боварӣ доранд ки ҳосили фаровону хушсифати маҳсулоти гуногуни киштаашонро ҳам аз кишти асосӣ ва ҳам аз кишти такрорӣ ба даст оварда ҳиссаи арзандаи худро дар таъмини амнияти ӯзуқавории мамлакат мегузоранд.